салом ба мухлисони Барселона. Ҳамлагари Барса Усмон Дембеле хапу дамак аз рӯзҳои истироҳатӣ истифода бурда занг гирифтааст. Акнун маълум мегардад ки чаро Дембеле барои маошашро кам кардан розӣ намешуд, зеро янга бо хусураш пули қалингро бераҳмона талаб карданд. Барои занг гирифтанаш Усмон 4 сол буҷаи Барселонаро ҷӯшид. Аз дугоник таваллуд кардани янга тарсидан дар кор ки памперспулиҳоро низ дар шартномааш илова накунад. Боз одатан Дембеле дар тӯю маъракаҳо ё иштирок намекунад ё ин ки ҳатман дер мекунад ва одатан қариб буд ки дар тӯи худаш дер мекард, вале дӯстонаш ӯро тавонистанд сари вақт бедор кунанд ва ба тӯй баранд. Дар аксҳо маълум аст ки бечора хоболул аст ва худаш дарк накардааст ки ҳоло дар тӯи ки иштирок дорад. Шӯхиҳои як тараф, хабарҳои муҳим. Барселона тасмим гирифтааст ки муҳофизатгари Ювентус Матеос Деликтро ба даста ҷалб намояд. Сержино Дест бо Бавария оиди гузариш музокирот дорад ва шояд Барселонаро дар моҳи январ тарк мекунад. Барселона мехоҳад ки Филиппи Каутино ҳарчи зудтар дастаи каталониро тарк намояд. Интер ва Эвертон хоҳиши трансфери ӯро доранд. Масъалаи трансфери Ферран Торрес қариб ки ҳалли худро пайдо кардааст ва ба наздикӣ Барселона расман гузариши ӯро эълон менамояд. Ҳама ин хабарҳо дар барномаи имрӯза. Соли 2021 ба анҷомёбии худ наздик асту баъд аз то муҳим аст онро бо ғалаба ҷамъбаст намоянд. Дар ин шабу рӯз дар топ 5 чемпионату рақобатҳо бо ҳама санъату ҷолибияташон идома доранд. Тамошои рақобатҳоро ҳамроҳ бо 1x метавонед ҷолибтар кунед. Регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз томи гӯшаву канори дунё ва коэффициентҳои баланд, вале муҳимтар аз ҳама бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди BARSATG. маълумотҳои зарурат дар комментария. Ба ҳама муваффақият. Барселона варианти пурқувват кардани хатти дифои худро омӯхта истодааст ва тибқи хабари рӯзноманигори маъруф Жерар Ромеро каталониҳо кӯшиш доранд ки муҳофизатгари Ювентус Матеос Деликтро ба имзо расонанд. Агар дар равзанаи трансферии зимистона Барселона Самуэл Умтити ва Филиппи Каутиноро фурӯхта тавонад, Деликти 22 соларо бе ягон монеа ба бошгоҳ оварда метавонанд. Худи футболбоз барои гузаштан ба Барселона зид нест. мувофиқи хабарҳо Сержино Дест бо дастаи Бавария музокиротро оғоз намудааст ва эҳтимолан дар моҳи январ Барселонаро тарк мекунад. Бавария ҳоло ба хулоса он омадааст ки Дестро ба иҷора мегирад ё ин ки пурра маблағи трансферашро пардохт намуда ӯро мехарад. Якчанд манбаъҳои хабарӣ пештар хабар дода буданд ки Бавария варианти гузариши Дестро омӯхта истодааст. Сержино Дест 21 сола аст ва дар 57 бозие ки дар Барселона гузаронидааст 3 гол задаасту 4 партофти головар анҷом додааст. Ниммуҳофизатгари Барселона Филиппи Каутино шояд дастаро тарк менамояд. Тибқи хабарҳо роҳбарияти Барселона аз ӯ талаб карданд ки ҳарчи зудтар барои трансфераш дастаи харидор пайдо намояд, зеро дигар дар бошгоҳ ба ӯ эътимод надоранд. Дастаи собиқаш Ливерпул мақсади баргардонидани ӯро дошт ва дастаи Ньюкасл низ иброз намуда буд ки хоҳиши гузариши Каутиноро дорад. Илова бар ин, дастаи Интери Италия ва Эвертон аз Англия низ вазъияти Каутиноро дар Барса назорат доранд ва дар вақти зарурӣ пешниҳодҳои худро оиди гузариши ӯ ба Барселона мефиристанд. Агенти футболбоз аллакай бо намояндагони дастаи Рафаэл Бенитес ба алоқа баромадааст. Сармураббии Манчестер Сити Хосеп Гвардиола дар бораи трансфери Ферран Торрес ба Барселона чунин гуфт: ман медонам ки музокиротҳо оиди Торрес байни Барселона ва Сити идома доранд ва ба наздикӣ роҳи ҳалли худро меёбанд. Мушкили дар он аст ки дар Манчестер Сити агар ягон футболбоз иброз намояд ки мехоҳад бошгоҳро тарк намояд, роҳбарияти Сити мисли роҳбарони дигар дастор рафтор намекунанд ва баръакс аз футболбоз талаб менамоянд ки Ситиро тарк накунад. Агар футболбоз эҳсос кунад ки дар дастаи дигар худро хушбахттар ҳис мекунад, ҳатман ба ӯ бояд иҷозаи рафтанро диҳанд, гуфт Хосеп Гвардиола. мувофиқи хабарҳои охир Барселона бораи трансфери Торрес 55 миллион евро пардохт мекунад ва 10 миллион еврои дигарро баъдан ҳамчун мукофотпулӣ баъди натиҷа додани Торрес медиҳанд. Ферран Торрес шахсан худаш ба идораи Гвардиола ворид шуда иброз намудааст ки бе ягон шаку шубҳа мехоҳад ҳарчи зудтар ба Барселона пайвандад. Рӯзноманигор Жерар Ромеро гуфтааст ки намояндагони Сити ва Барселона аллакай ба созиш расидан ва рӯзи 28 декабр Торрес расман ҳамчун футболбози Барселона дар Камну муаррифӣ мегардад. ба ҳамин таом дӯстон, дар ҳам ҳолат Барселонаро дӯст доред ва канали BARSATG-ро дастгирӣ кунед. дастгирии шумо пешравии мо. Бо шумо буд мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. Хай дӯстон, дар паноҳи Аллоҳ.